ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали Esm Sharipov. Бо шумо ҳастам ман, муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Номад ҳалангая. Барномаи имрӯза хабари Esm News. агар ки дар шумо фитабочка, ҳиҷома ва массаж лозим бошад, шумо метавонед ки ин кора дар ширкати шифофармо бо истифода бурдани промокоди Esm Sharipov бепул бикунед. Мерай пиштаку тамемола, поҳо тамемола. ва ҳамчун доранд доруҳои гиёҳӣ. як бор ҳамхоба мешавӣ, мақсад ки уже мардонагӣ штала мешава ё ин ки ҳастаи мардонагӣ штала. барои шумо як гиёҳи пешниҳод мекунем ки таблеткаи мурча мебошад, мардонагиро бақувват мекунад. дар соҳаи ҳамхоба шудан то 3 рӯза, мақсад ки мардонагӣ хеле бақувват мешина, ягон зарар надора. марҳамат ба мутахассисои ширкати шифофармо муроҷиат кунед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. Марҳамат бародаро. Занг бизанен, бизалайка. Петр говоришь, да? Да, вот 5 человек, они избили, битый. Через Вот часов помню, потом ногами. Он мужчина. Я приеду. Ассалому алейкум, бародари азиз. алои меҳрубон соз бошен, тин бошен. бародари азиз, яъне ки маълумоти пра надорам, ҳамин хел расонданам ки ҳамин бародар чеченс будастая, бародари тоҷик ҳамин тазааб будастаянаш. намедонам, масъалаи сумқатӣ, масъалаи чизи қатӣ ки бародаро эҳтиёт кунен. ба худо қасам мефаҳмам ашибка, ҳама ашибка мекунава, но ай дараҷаи бад субҳаналло намедонам. эҳтиёт кунем бародарои азиз, худтона эҳтиёт кунем. нимиқа гап мегӯм, ҳозир гап зани, гапа дарди сарат мешава. барои ҳам қадар бародаро метарсӣ? Зиман тарсидаӣ. Да, конечно. Тарсидӣ. Натарс. ба дараҷае метарсӣ ки ай гап задан метарсӣ. Конечно, скоро гӯнг мешавӣ. охе даҷол, маълумоти пурра надорӣ, қавра намефаҳмӣ. дар ҳолати маълумоти пурра надоштан бояд коре кунӣ ки зарар дар мардуми тоҷик бирасонӣ. ҳамҷои ҷойда ки як коре ки бояд бошад ки ба мисли Крокус Сити ягон кас тоҷика номша нагирифта буд, шумо баромада гап задем. ҳамин дараму хунтонам хиястан штоби ки хаб кунӣ, хаб мести, ин қадар проблема, ин қадар чизое ки сари муҳоҷир, сари мардуми тоҷик меояд, ин қадар зулме ки сари мардуми тоҷик мешавад, тусбука дабораи инош гап намезанӣ. ӯ дар як ҷое ки агар камтарак агар подозрени гумони бошад ки агар дар ҳамҷо тоҷик даст дошта бошад, то ҳамра мебурӯи гап мезанӣ. фақат охи ина хоини миллиард фоиза. ҳамин хоин ке? маънои хоин ке? хиёнат ба миллату давлат мекардагӣ. ҳамин зарари ту ба ҳамин миллат расидааст. бумбур. ин запис аз телеграм канал буд бародаро. мо дар ин бораи дина суҳбат кардагӣ будем. аз ҳамин хотир дар телеграм канал ҳамавақт бошен. ссилкаш дар якум комментария закрепить шудагиай. мисол бисёр чизоро шумо пеш аз ютуб даракдор мешавен. Так, як хабари кӯтоҳ ва давом метиҳем. хеле ки шумо медонед бародаро, ман як феъли дорам ки касере ки реклама кардам сахт тафтиш мекунам. дар канали ман шумо рекламаи билети донишҷӯиро мебинен. бисёр одамо фикр мекунанд ки инам ба мисли дигар ширкатҳое ҳастанд ки имрӯз дар интернет пур ҳастанд. дар интернет баромадагиан ширкатҳое ки билети донишҷӯӣ тавсия метаванд ба дигар одамо, бисёриҳош метавонанд ки ҳамон ному насаби тира мисол дар ҳам як карточка қалбакӣ кунанд, тамом. ва бисёр одамо мутаассифона хиёл мекунанд ки ин ширкатам ҳамин гуна. не бародаро, ино қалбакӣ намекунанд. вақте ки ман шуморо мегӯм ки шумо метавонед билети донишҷӯӣ ба худтона оформид кунед то ки аз дасти саго хубтар озод шен, бисёриҳо хиёл мекунанд ки қалбакиай ва мегӯянд ки ӯ худ гунаҳгор мешавад. не бародаро, онлайн мактаб аст. танҳо дарсош ғоибона тавассути интернет дарсоша мегзарен. билети донишҷӯие ки шумо ба даст меорен ҳаққониай ки шумо худ ба тавассути QR-код метавонед дар телефони худтон тафтиш кунед ки даниётон мебурояд. ҳамчунин литсензияи мактаб ҳам метавонед ки тавассути QR-код худтон самостоятельно бинед. фаҳмидед ки чӣ гуна до билети донишҷӯиай. аз ҳамин хотир муроҷиат кунем бепарво. занг бизанен, бизалайка. бале сухани зиёд илова кардани ма шарту зарур нест дар ин гапҳо. аллакай бисёриш ама дар кӯжокҳо гуфтам, лекин каме илова мекунам онира ки бале
мушкилӣ ё ин ки ҷиноят байни ҳама миллат мешавад. Лекин гап дар бораи оне ҳастае ки ту дар кадомаш чашм мепӯшӣ ва кадомша гап мезанӣ. Ин одаморо ман барои чӣ гап мезанам? Барои он хотире ки ино фақат ҳаму ҷоеро гап мезананд ки ба зарари миллат боша. Ҳаму ҷоеро гап мезананд ки дар ягон кор тоҷика гуноҳгор кунанд. Ино ин қадар зулму ин қадар ҷабру корҳое ки дар сари наоборот мардуми тоҷик мешавад дар Федератсияи Русия гап намезананд. Ва баъзе одам мебурад мегӯяд ки хай ҳамун гуфт ки эҳтиёт кунен. Чӣ эҳтиёт? Ту беақли тира бояд бигаен эҳтиёт кун. Ту худ медонӣ эҳтиёт кун. То что ки як тоҷик дар муҳоҷират як чеченца зада боша, и аз байни миллион яга ки миллион як наоборот мешавад. Миллионҳо тоҷикоро мезананд имрӯзо. Як ҳаст гап намезанад. Именно инамиё, инамида ҷоло, именно ҳамида ҷоло гап намезанад. Бо мегӯм, ман ҳеҷ вақт намегӯм ки бизанен. ҳеҷ вақт намегӯм ҷанг кунен, чунки зади пага боме як аз дига мезана ё ки мумкин мушкили аз ида зиёд бар зиёд чида рафтан бигирад. И проблемаҳо накунен, ҳаракат кунен, чӣ қадаре ки метонен аз муноқиша дар кишвари бегона худдорӣ кунен, дасткашӣ кунен, то ки кор ба ин дараҷа нарасад. Лекин дар ҳолате ки мо намедонем чӣ гап шидагиай, баромада қазоват кардани дуруст нест. яъне ки маълумоти пурра надорма. Ин одам мегӯяд намедонад чӣ гап шидагиай, хаям хеле. Намедонӣ зинукта бигӣ, рост гуфта наметонӣ, дурӯғ нагӯ. ва барои мисол мегирем дар оҷо гуфтаистанд ки тоҷико чеченца задан. Лекин чӣ ба инаиша намегӯяй, инай масъалаша мисол. Ту новости гуфтанӣ бошӣ агар. Хай не масъалаша чӣ ба намегӯй, даиҷа как расидам. Дар Москва чечен духтари руса гӯш мекунем, яъне ки прямо видеоша чикор кардаем. Девушка, сфоткаться с вами. Хотите? Покажи себя. Ты некрасивая. Серьезно, ты некрасивая. Ну, за сколько? По 100 рублей давай. А? 100 много за 50 рублей. Давай договоримся. Давай, Вань, за 50 рублей. Иди сюда. Иди сюда, я красавица. Факти оне ки ҷиноят натсия надора. Ҳар як миллат мекунад ҷиноята. Но гап дар бораи он ҳастае ки кадомашта шумо чашм мепӯшен. Гап дар ин ҷай. Кадомашта шумо чашм мепӯшен. Мисоли дига мегирем. дар Краснодар абубандито бо маводи мухаддир сару кор гирифтесиян рост дар назди боғчаи кӯдакона ва тамошо мекунем ки абубандито мисол кадом намуда абубандитоан 500% ино тоҷик нестанд. Яъне ки якум чизе ки шаҳодат метиҳад он ҳастае ки ман гирён мекунам аз музикаш маълумай. Гӯш кунем. ва рақс намудшон ҳамаш маълумае ки тоҷик нестанд. Нигоҳ ки чӣ кор кардеси. бо ман мегӯм, ман ҳеҷ вақт намегӯм ки мисол инаи тараф бадай, инаи тараф хубай, инаи тарафи хел, инаи тараф ухел. Гап дар бораи оне ки чӣ ба шумо аз як тараф чашм мепӯшед. Аз оне ки ин қадар тоҷикора мезананд, ин қадар тоҷикора мебаранд, маҷбур мекунанд ки ҳар корҳои бада бикунанд. Ин қадар тоҷико дар ҷангало мемуранд. Дар ин бора шумо хаб мекунед. Не, аниқтараш ту хаб намекунӣ, аниқтараш ту гап мезанӣ дар ҳамун вақте ки тобуча бурдан дар кор боша Тоҷикистон. То ки ту видео кунӣ. Чунки ту мурдахирӣ. Ин кор дар ту вигд най. Чанд видеои хайрия кардӣ? Ямои охир чанд мурдаро рӯй карди Тоҷикистон? Бизнес мурдест, а? И дар ту невигд най тинҷ бидани тоҷик. Дар ту тинҷ бидани тоҷик невигд най. Чунки кори ту аз ҳамин вобастае. Ту да агар як тоҷик бимбара дар як ҷангал, да барои ту вигд най. Ва чӣ ба гап намезанӣ дар бораи оне ки тоҷикоро мебаранд мезананд, чӣ ба гап намезанӣ дар бораи оне ки тоҷикоро мебаранд зулм мекунанд, барои он хотире ки яке аз чунин шахсҳо худи туи. Марҳамат, одамеро ки бурда рост карден, золими халқай. агар ту ҳамин қадари мара шанс медоштӣ ки худ як ҳаса як ҷо мегирифтӣ. بگم در حقیقت همین بابای لنگری تر زنگ زد گفت که 100,000 تیونه Таш ламси ларзида гап задаистай. Ту худ гурӯҳи ҳамин хел одамо ҳастӣ ки зулм мекунанд. Ту куҷо гап бизанӣ бояд ба защиташон, ба защиташон гап намезанӣ. Ба зараршон гап мезанӣ. Касе розӣ бошад дар фикрҳои мо бардоро лайк мондана фаромӯш накунед. акнун ҷои асосии барномаи имрӯза диаспораро дар Россия ба ОПГ баробар кардаистанд. ОПГ касе ки намедона
маънои расшифровкаи ҳамин калима OPG организационно-преступная группа. Дар рӯи экран мебинед маънои пурраша, расшифровкаи пурраша, яъне ки як гурӯҳи оддӣ карда гап занем ҷиноӣ ба мисли вор закону группировкаи ҳамонора ҳам чунин ном мегирифтанд ки имрӯз диаспорора ба чунин шахсҳо, ба чунин гурӯҳҳо шаҳодат дода истанд ва ба мисли мафияҳое ки дар Россияу дар Италия буданд ва дар болои и гунаҳгор карданиян ба даст доштан дар кори шидагӣ дар Крокус Сити. Сардори ФСБ гап мезанад дар бораи ҷалб кардани иҷрокунандаҳони теракт дар Крокус аз диаспора. Тасаввур мекунед? Витсе-спикери Госдума Пётр Толстой мегӯяд ки диаспораҳо мафияҳои қонунӣ карда шудаанд, яъне ки вор закон мегӯянд ку реална ҳама хел номшон мегиранд. имрӯз мо гап мезанем дар бораи хатари пинҳоне ки тавонои зарари хеле ҳам калон дора ба халқу миллат. Ва албатта ки шумо медонед то ин қавақта ки диаспоро киян, диаспоро чӣ кор мекунанд, вазифашон чияй, ё ин ки ихе бигем хубтар мешава, вазифашон чияй ва дар асл чӣ кор мекунанд, аниқтараш ҳама одамое медонанд ки бо диаспоро рӯпарӯ шудагиянд. ва иш ҳам қайд кардан дар коре ки кори як диаспора ба ҳама асталин диаспоро баробар кардан дуруст нест, чунки ҳар як диаспори ҳар як ҷо мувофиқи виҷдонаш кор мекунад. Мисол метавонад ки як диаспори боша ки сидқан кор куна имена дар мардум, а боша диаспоре ки наоборот ба зарар кор куна. Лекин гап дар бораи оне ҳастае ки дар умум агар ки дар Госдума ва ФСБ нисбати диаспоро чунин гап гуфтаиста боша, ин маънои чиро дора? Дар умум маънои онеро дора ки аллакай муҳоҷирата аз боло ково карданиянд, яъне ки аз ҳардоро чигунае ки набоша. имрӯз мисол диаспоро ҳастанд, як ман намедонам ки ҳол ҳастанд, вақти охир намебинӣ ки дар ягон ҷо ягон кор дар диаспора бубур гап зана, мисол аввал будан, но болои ҳамидам диаспор всё равно як сояе ҳастае ки муҳоҷир мисол медонад ки як кас ҳастае гап мезана, ё ин ки як каме ғичат соҳибдор ҳис бикунад. Агар ки тамоми диаспорора ба OPG гунаҳгор кунанд, ҳамаша бурда маҳкам кунанд, ё ин ки ҳамаша аннулировать кунанд, депортатсияшон кунанд, худтон мефаҳмед чӣ гап мешава. Ман намедонам ки аз ида бадтараш то куҷо мерава. Аллакай бадаи худаш ҳолат, пайдо шудани худи ҳамин новости аллакай ҳолати бадай. Ва гӯш мекунем як каме новостиро дар ҳамин бора. Начиная от выдачи патентов на работу и заканчивания решением проблем с законом. Тяготение диаспор к этническому национализму и возможность нарушать закон без каких-либо последствий превращают диаспоры из инструмента ассимиляции, как оно было задумано, в настоящие ОПГ, а то и вовсе в целый жанр криминального мира с характерным национальным колоритом. ва дар ҳамин ҷо ман хиёл мекунам ки аз ҳамин сабабае ки чунин новостиҳо мебарояд ба мисли ҳоло мо тамошо мекунем, худтон мефаҳмем ки чунин суханҳо аз кадом ҷиҳат мебарояд, барои чӣ хотир пайдо мешаванд. Ва ман фикр мекунам ки мумкинае ки ҳамин кор давом биёбад нисбат ба дигар диаспоро бубуроянд, мисол ҳамин гуна обрашениҳо сабт кунанд барои ҳифз карданда. Мумкинае чунин кор буданаш, агар ки ҳамин кор сахт шава, ҳамин хел рафтор нисбат ба диаспоро сахт шава, агар мумкинае ки ин кор нисбати дигарҳо ҳам шава. Узбеков, то ли таджиков назвал меня нацистом. Ну, за то, что вот я в своих роликах говорю о том, что ситуация в стране создалась очень отвратительная. Мега узбек ё ин ки тоҷик ира нацист гуфтае барои гуфтаҳои худаш дар видеоҳош нисбат ба оне ки ҳолат дар кишвар хеле ҳам бадай. Яъне ки чӣ гуфтае ки ира нацист гуфтагиянд. Хоб. Вот. И потому что, скорее всего, я защищаю себя через то, что озвучиваю проблемы русского народа. Хоб. Фаҳмидед? Яъне ки действительно одаме ки дар Россия қарор дора, мушкили мигранта гап намезана ва балки ба фоидаи худи рус гап мезана, ин маънои уро дора ки одам худша ҳифз мекунад, на ин ки мардума. Фаҳмидед ака? Если русских будет в стране меньше 50%, просто вот, вырежут как класс. Русских-то оставят там часть, чтобы трубу там, то все 5-10 обслуживать. А мы зачем? Мы будем только мешаться. И поэтому я считаю, что наша задача всех смен защитить стволовую народ, стволовую национальность, для того, чтобы мы могли жить и развиваться. Вот такое ощущение у меня лично. Вот почему у меня задумался о записи этого
ролика. амир чӣ ба изону мекашанд як ҷо изо мекашанд окей ба мисли мардуми худмон маъмурӣ ҳам ҳастанд лангули изону мекаша ку чунин новостиҳо буд имрӯз бародаро фикр ҳақиқататонро дар комментария бинависен дар болои экрани шумо видеоҳои нави охира тамошо карданашро фаромӯш накунед ва ссилкаҳои лозима ҳамчун ба мисли курс касе ки блогер шудан бихоҳад ман курси блогерӣ дорум ҳама дариҷа метавонед дроин шинос шавед лайк монданро фаромӯш накунед ҳамада хайр то видеоҳои оянда ба худо қасам любой та мегум ку любой та мегум любой та мегум мара фаҳмидед то любой та нагум ку ма последник сиёча бошам